салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, дар ин ҷо худи гардиши фабрика, гардиши Ленинград ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 7 ошонаш ҷойгир аст, ворид мешавад. дар 7 ошона қарор дорем дӯстони азиз. дар як подъезд аҳамиятиет ҳамагӣ 4 хона ҳаст ва боз хотир расон мекунем, хона дар криша нест дӯстони азиз, аз болояш боз мансард аст. ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне ҳарду ҳуҷраяш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошона иборат аст. бино техпаспорт дорад дӯстони азиз, лифт надорад, хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. хона фавран срочно фурӯхта мешавад. навомона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхона бо ҳамом, ҳоҷатхона бо ҳамом алоҳида мебошанд. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин бошад дуюм ҳуҷра дӯстони азиз. хона дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. повоситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. автобус, маршруткаҳо, таксиҳо ҳамашон зиёд мебошад, ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе. манзарае ки аз трезаи хона дида мешавад дӯстони азиз. ҳоҷатхона термис ҳаст ва дар ин ҷо бошад ҳамон. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, духонагаи пурра мебошад, чунки ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад дӯстони азиз. бениҳоят як чизи хуб мебошад. ошхона дар надорад, аммо метавонед худатон дар ин ҷо ягон дари пластикӣ монед ё ки мисли дарои хона ягон хеле дар монед. ихтиёри шумо. акнун гап мезанем оиди нарх. хона чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, фавран срочно фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.